Раҳим Продакшн. Эй вой ҷонум, эй. То кай амиёрак макунам охиран? Занак! Лабай мардак. Чӣ кадаси бихей ҷайҷот? Эй вой, намиёре алафуша бичи. И чия? И чия, мардак ҷон? На и дасти чия? Эй мардак. Ай куҷо гирифтира? Ай кисаи бачат. Ман мегуфтум ки бачаи тами хеле айна ки мара гӯш накадӣ. Бовар ки нами бари боло рафтам. Арӯсо қати чақ-чақ айри миллиона яки бовош омад. Э, бигрезе бовош кумали яки ай пешим ки биромад бугу. Арӯси дигарим. Ва аюда отай дихта меқапи хуб будам кажи зад арӯсу ба ай чимим искра парид. Да куҷо будан ё? Ай кисаи бурукиш ёфтум мегӯ. Эй, ҳоли бачата надидӣ? Ҳо, ту хавӣ, ту хавӣ. Ҳамин мегӯ мардак ҷоне. Вақтҳои охил катиен аму хоҳари сабил мондаш. Ҳамин аласту параст мекунан, медаванд, меоян хона медуран як чи. Баҷо мекунан, эй ҳамин будай. Анами, анами будай. Э. Куҷо дай ози бачат, куҷо дай? Ох, ман куҷо медон мардак ҷон. Бин ман дар дари заминам рӯзи дароз охи. Бе, бе, ман зангиш бизанам и телефон киша охи. Эй вой ҷонум. Оли бе. Би отам, ай отам. Хаб хаб. Лабай отаҷон. Бачам дар куҷои ту? Не бач бач қати ҷуром штагим о лави кадаим отаҷон. Бадав, бадав ҳози хона биё. Тез ку бадав. Ҳо, ҳамун ваъдаи додум, ҳамун ваъдаам да ман истодум. Чизе харидаем мо. Бо вели хариде. Вели кам не, вели кам не. Вели кам нахарида. Харай ба фикрам, хар хариде та. Бадав биё. Не, хар не. Охи мошин ваъда карда будум ку мошин. О, мошин? Мошин? Ҳози отаҷон неми як минут мерасм пешда. Бадав биё. Оли ту хона биёр. Ҳада ку тез ку. Бале. Чӣ харидак? И отай ман дар ҳаётиш мошина намемон бихапам мошина аки намемон. Мошин харидум мега. Ҳози яна омад тамошо ку. Биёй мардак, дар куҷо будай? Қати бачаҳо инам бо ҳамун ҷурабозӣ. Қат қади сангов гашта. Худаш рафта, ох хоҳарша ки. Оли ки медонам мумкин ҳамун хеле кор кадаеса боша қати ҳамун бачаҳо. Ха майла ку биё прем. Биёй зед. Биё ак намонди кор мо тамом кун. Мо парто ҳамҷа кедман чо меёри даста? Раҳмат, мо мерам. Куҷо мераи? Бира ман мошин отам харид, мошин харид охир. Бишули, одаму да отошон чи мачизора мехаранд, аки намедавам, биравам даравда мерай, я 5 минути гапиши, ба мерай. Чӣ намегӯ? Не, не, биш, биш. Бисёр намешнаве ки чор панҷ минут чақчақ мекунӣ. Ба мерай. Ҳо, ҳай мошин хариде. Ҳеҷ боварӣ намеги отам. Ё мебурем, кам-кам фур мегардем. Эҳ, вой ҷонум, э. И бача наёмад ку, шом шудестай. Кам бе. Оташам занг зад, наёмад. Ку бе ман худам я занг бизанам, телефонма бигирам. Худам я занг бизанам ша. Очаҷону занг зада, вардо, вардо, чӣ гапа? Ҳо лабай очаҷон. Ҳо бачаҷон, дар куҷоӣ? Охи шом шуда бачам, ак рӯзи дароз дар кӯча будӣ, биё тезтарак. Ҳа дар О, очаҷон шом нашида миём оли барвақт ай кӯча. Ҳо, тамом занг зада буд, гуфт мошин харидаё? Ҳо, мошин харидай та бачаҷон. Бешхӣ? Куҷум бачам тез биё шом шуда. Ҳамон авқоти дӯст медоштагита кардам ман, дӯст медорӣ ку? Авқоти дӯст доштамам карда иша. Ҳай дар очамро ҳозир ина миёем. На хуб хибрига худ нақсам кард. Ина очаҷон омаде. Ман рафтем, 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 рафтем. Аканда занг занам. Бизар хуш мирад. Эҳтиёт кун шавай хокистара наҷиқи бо. Меган ҳарчи ҳарчи меяи руста. Ҳо, ҳо, ҳо. Бира, бира, усу, усу. Бизар, бизар. Ҳамин бачаҳо ёшем, бачаҳои безанем. Неудобно, да да ҳамин хокистар чӣ мекунӣ? Би, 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 би. Хоҳарам занг задисай. Ҳо сайёраҷон. Акаҷон? Ҳа ҷон. Отан қатиё чанд занг зад? Охи отан гуфт мошин мехарам, очам гуфт авқоти дӯст дошта такадам ку? Хеле авқоти дӯст дошта. Ва ё тура файро кардиян ки биё қавлта мекане. О сигаретота ёфта, не бача, сигаретота. Сигарето ма ёфтия? Бара мекиша, сигарето ма ёфтия. Ма чӣ хеле мекунам, наём хона. Э, ака некен, ту зиғ наша. Ма ҳал кардам. Чӣ хе? Ой, нами як пачка сигарет буд ку? Навайра ҳамаша ма кашидам. Ин наё хилон ша. Зиндагӣ чунине, фаҳмиданаш чӣ қине, ишқу ғамуам ту ба дил хона нишине. Та бузургит бумбурум худованде ин баҳори гулои шукуфтагиро бид. Ин ака нигаҳ кида. Тақдир дар куҷое ки неистондагӣ боша. Ма ай хаде ки се маҳалла поён ма хестам анамҷо омадам, мегӯям ки дар инҷа духтараки соза сироғи ҳами духтар. Ягон каса бо пурсидан дар кор. Ягон каса хар бо Салом алейкум. Салом алейкум. Мегӯм ки бародар, худат нӯшидагӣ? А? Не? Камтар барои саломатӣ бардоштагим. Барои саломатит бардоштагӣ? Сенҷе ҷуда? Ушка ака. Бахшиш, ман шуморо нороҳат кардан намехоҳам. Ман ҳей се маҳалла поёнам. Қишлоқи поён. Мара ҳамиҷа роҳӣ кардан, ростига ман зангирам, гуфтам ки ҳамиҷа як духтарак бениҳоят духтараки хубу меҳрубон гуфтан, ҳамиҷа адрес додан, ҳам духтарака ман бояд як бор бибинам. Хонаи ҳамо дар куҷо боша ака? Худ зангирӣ? Зангир ки боши ҷура? Зангир ки боши? Хона дидӣ? Баъд инам боғ хона дидӣ? Ҳамҷода як духтари башу ҳаста. Духтари лағза. Не ки эҳтиёт кун. Не ки сахт эҳтиёт ки ки сагшон газанда нагазата бу. Манам хизбу. Сарта ҷама хӯра. Ама решкан, ама. Давай зап, пук дейт. Саг дорад, пак дорад. Ҳами ай наврӯза дар вақти гармӣ, вақти арақхӯрӣ, арақа мезанем дар ҳамҷо. Ана ҳози мерам, анами алафои баҳор кати як оши тупа мекунам, кати хонагиё мехӯрему иншолло ба баҳори дигара мора бурас. Фалак гар фалак садхонаи вайрона кардӣ. Фикри ман ама духтар ами духтар. Салом алейкум. Духтари хола тарсидӣ? Ваалайкум ассалом. Бахшиш духтари хола, ман ҳей маҳал се маҳалла поёнам, қишлоқи поёнам. Ман мара адрес додан, гуфтан ҳамҷода духтараки нағз аста. Рости гап зангирам. Ягон чи камбудӣ надорам. Боғ дорем хона монда. Боғи калон дорем, мева, хурмо, нок, сев, биҳӣ, анор, ангур, шафтолу, гов дорем, мол дорем, чакка, ҷирғот, маска, мошин, магазин, тамоми чӣ дорем. Фақат як занаки соз гуфтастам, гуфтам ки агар адреса додам, гуфтам хеле хата дидам, бо хела духтари шукуфтагӣ буда, гуфтам агар розӣ бошӣ, падару модарро осақоли роӣ кунам. Бешӯхӣ меге? Ҳамин чизоро дорен? Ай ҳо, жангир ма. Ҳами боғу моғ ҳама чӣ дорен шумо? Ҳама чӣ дорам. Шумо ну бошам ҳамиҷи 5 минут бестен, ман мерам шавҳармо мепурсим, миём, меша? Шавҳар ту ито, астағфирулло.